барои ҳар яки мо ин хеле мушкил аст. Вақте ки аз ватан дур монда, дар як давлати бегона зиндагии худро бояд аз нав созем. ва ин бошад аз мо вақти зиёдро талаб мекунад, то ки бо забон, мардум, урфу одатҳо ва бо зиндагии нав одат кунем ва ҳадди аққал худро бегона ҳис накунем. ва дар ин ҷо як саволи муҳиме ба миён меояд. чӣ хел зудтар ба зиндагии нав мутобиқ шуд? не, аниқтараш, барои чӣ бояд мутобиқ шуд? албатта вақте ки мо дар бораи адаптатсия ё ин ки мутобиқшавӣ гап мезанем, фикр мекунем забондонии хуб як роли айҳамада муҳима мебозад. ям логичне, бе забондонии хуб дар як давлати бегона зиндагии хуб карданам интизор шиданам дар кор нест. нафароне ки аллакай дар олмон ҳастед ё ин ки омаданӣ ҳастед, ман фикр мекунам забондонӣ дар шумо вақти бисёртар бояд ҷудо кунед, инвеститсия кунед ва агар ки забондонии шумо хуб бошад, ин ба шумо як имкониятҳои хело ҳам зиёда медиҳад. ҷои кори хуб ёфта метавонед, дӯстони навз пайдо мекунед, боз программаҳои хуба ёфта метавонед. агар дар Германия бошед, мисол шумо бупурсед ки кадом ҷо қати чӣ хел карда забондонимона хубтар кунед, ҳастанд барномаҳое ки бе пул шуморо ёрдам мекунанд ки забондонитонро хуб кунед. мисол агар шумо аусбилдунг кунед, вақте ки азуби бошед, забондониитон хуб нест, не ки барои экзаменҳоро тайёр кардан мехоҳед, ҳаст Kolping Academy, ҳаст VHS, Volkshochschule ҳам хел ном дорад ва бо ҳастанд курсҳое ки аз тарафи Arbeitsagentur пешниҳод карда мешавад. шумо метавонед дар онҷа рафта регистратсия кунед, забондонихтона сатҳ зина ба зина беҳтар кунед, барои экзаменатон хубтар тайёрӣ бинед. Короче, ӯзима навай кор омадам, где-то соат ҳозир 8 чандай 8:13 бигем рӯзи одамон навста шид, рӯзи ма тамом шид. ҳозир меравам хоб мекунам барое ки начнем смена кор кардесам камтар нормальне возминне. Так что ин рӯз ҳаво борунай да беран гарани рӯзи зура барои хоб кардан. ман вақте ки аввал омада будам, то ҳамон як 2 сол аз зиёд бигем бисёр маҳкам будам, қати одамо бигем гапам намезадам онқадар. хеле чӣ хел гӯям, вақте ки нав омадагӣ, ҷои нав, одамои нав, кори нав, ҳамаш бисёри бад буд, бисёри вазминӣ мекард. ба ҳамон хотир маҳкам будам, вообще тамоман видеом намекардам, ҳеҷ кам бигем қати ҳеҷ кам контакта набудам, фақат офлайн будам. баъд ба мурури вақт, вақте ки забондонӣ хубтар шид, аусбилдунга уже хуб рафтан гирифт, дарсомон соз шидан гирифтан, баъд уже аллакай баъд бигем камтар хисандӣ карда зиндагиро дидан гирифтем. но гап занем, қати одамо шинос шавем, ҷои нав барем ва кӯшиш кунем ки ҳамон вақте ки дар ҳамин олмон шумо зиндагӣ мекунед, ҳамон як миқдори вақте ки шумо дар инҷа ҳастед, ҳамонро хуб гузаронед. беҳуда нагуфтанд гузаштагон ва калонтарони мо ки агар ба шаҳри Якчашма рафтӣ, як чашмро пӯш. рости гап ака 3 сол чанд қадар шид ки ман дар олмон зиндагӣ кардесам. як вақти бисёрам нест ки ман ягон хулосаи хуб бароварда бутонам, фикр мекунам. но ба ҳар ҳол мо метавонем ба як чанд гапҳоро гуфта. мисол немисҳо чӣ хел одаманд, ҳамон стереотипҳое ки дар Тоҷикистон мо мешнавем, ҳамонони ба як дараҷаи муайян дар инҷа ҳастанд. мисол мегӯянд ку пунктуальност, яъне сари вақт омадан, немисҳоро рост қадр мекунанд, сари вақт омадан, корро сари вақт мекунанд, ҳамон соати гуфтагӣ ки мегӯянд меоем, ҳамон соатда меоянд, ба ғайраи Deutsche Bahn барое ки доим дер мекунанд. дар корро честни ҳастанд, яъне ки коре ки гуфтанд мекунем, бигем ҳамон корро мекунанд, ай гапшонда бигем ки ҷавоб мегӯянд. хулоси гап ки кӯшиш мекунанд ки ба ҳамон кордиҳанда зарар наёранд, кордиҳандада содиқ бимонанд. вақте ки як кас ҷои коршон мета, бигем нони зиндагишон онҷа меёванд, ҳамин чиза содиқ мемонанд, хизмат мекунанд. шумо як бор бинем пагода чӣ хел безебаи рӯз, ранги ба фикрам барф мезанад. рӯз буд ки ганда ҳавои хушк буд, афтоб буд, ранги тобистон, но ирӯз шамолакай
мерем дрон гарми даво гап мезанем. вақте ки шумо мактубам мегирен пешае ки ура да гирифта да даруни ҳамон папка орна ҷо карданда телефонтона аввал гирифта як бор сканировать ҳамин хел шумо ҳар вақте ки дар кор бошад кадом ҳуҷҷате ки бошад шумо аллакай ҳам да телефонтон доред ва ҳам дар коғаз доред агар ки гуфт худои накунад коғаза шумо гум кардед шумо ҳама вақт электронӣ доред дар дастон. дар масъалаи финанс мо камтар гап мезанем. Бачаҳое ки шумо нав меоен ё ин ки дар умум вақте ки шумо давлати бегуна нав мерен хатогие ки ма кардагием шумо накунен. Ба ҳамон хотир мо ира видео да мегум шумо да кори якум дарав рафта телефон компютер ё чизое ки шумо гарени ҳавас дорен мегӯен ки ҳозир барам ҳамонро бихарам барам ҳамонро бихарам ҳамин корро накунен. барое ки вақте ки нав омадагием шумо қонунро намедонед шуморо тез фантон карда мешава. ранги мара фан карда будан мошеннико ғалтидам 300 евро гирифтан баъд потом датн информатсияи мара истифода бурдан барои дигарро и як қиссаи дароза агар интереси бошад чиста дар бораи мошеннико чӣ хел кор мекунанд я видео метавонем бикунем. ва масъалаи дигараш ки шумо чӣ хел сумтона бигем эконом карда метавонед. шаҳрҳои агар калонда зиндагӣ кунед ки дар умум дар ҷое ки зиндагӣ кунед шумо метавонед ҳама вақт ай приложениёе ки ҳастанд eBay кланетсаги намо истифода баред ва дар ҳамин приложениё якчанд ҳолатҳое ҳастанд ки шумо бояд ҳамонҷоро аҳамият битен. кадом ҳолатҳоша аҳамият битен ҳозир ба шумо нишон метавонам. нигоҳ кунед вақте ки шумо дар ҳамин приложении кланетсаген ё ин ки ина интернети Германия реально интернети Германия бина загрузка мекуна корро мекуна вот так что новид накунед ки дар ягон ҷогаи интернет безебад Германия интернетиш қад соз нестай без так загрузка старш кунем. якум чизе ки шумо бояд аҳамият битен нарха шумо аҳамиятен шумо ҳамамон медонем ки кадом чиз дар бозор чанд қадар қадр дорад чанд қадар пул дар меиста. агар ӯз ман мебинам ҳамин айфони бигем 14 ё ки 15 ё ки 16 одатан ҳамин нархи миёнаш бигем 700 евро мисоли гапа мегӯям 700 евро не ки як касе мебинӣ ки 300 евро дар мондагии ҳамин чиза надрои нанависен бовар накунед ки и досрочный сумма коштеса озир фрухтеса 99.9% ҳамон мошенникое ки вақте ки чизи қимата ба нархи бисёр ҳам арзон мемонад. як моменташ ҳама вақт критично нигоҳ кунед ки барои чӣ ҳамин чиз нархши арзон ай. дуюм моменташ вақте ки шумо ҳар як одамеро ки медроен озир ман аккаунти худро нишонтон метавам ҳар як одамеро ки медроен мебинен ҳамун ягон чизи фурӯхтанӣ дора шумо ҳама вақт ҳамун отзывҳоша нигоҳ кунед ки ҳамун одамда дигарро чӣ отзыв мудодагиянд. мисол отзывҳои ман отзывҳои ман мисол хулоси гап отзывҳои ман нависдага ки гарени пацани зурай красавчикай короче хеле айсодаг нест нома гуфтесам да мақсад ки Zufriedenheit top дай ҳама довольен ай вақте ки ман қачон коммуникатсия кардагим рафта ягон чизро гирифтагием besonders freundlich бисёр ҳам бигем freundlich баъд sehr zuverlässig одаме ки бовариш карда мешава баъд sehr nachhaltig яъне одаме ки бисёр чиза истифода намебарад мисол nachhaltig чия нигоҳ мекунад да мисол тоҷикхат перевод кардани қақиной фикри исроф намекунад вот грубо говоря ҳамин чизам аҳамият битен. баъд сеюм чизеро ки шумо бояд аҳамият битен ин чизе ҳастае ки ман советтон метавонам ҳама вақт кӯшиш кунед ҳамун круги райони худтонро нигоҳ карда ай ҳамонҷо ягон чизе бихарен ки шумо рафта худтон ай ҳамун одам гирифта битонед. нависен ки шумо 20 километр 30 километр ма дуре ҳозир омадам аз худам мегирам ҳатто шуто ки сумма переводка баъд ман дароӣ мекунам не поддавайтесь этому короче на гӯш накунед барое ки ман худам 300 евро сӯхтагиам медонам через ҳамин худам гузаштагиам бароям қадар шумо ай хатогии ман дарс гиред.
баъд ҳамин приложение ки ҳасташ шумо дар инҷа на танҳо чизое ки бигем ба сум харида метонед, шумо дар инҷа чизои бепул харида метонед, не бепул харида метонед, бепул гирифта метонед. Инҷа дар ҳастай ҳамон Zuverschenken гуфтагӣ ҳамҷа шумо баъзан вақт чизои бисёр хуб ёфта метонед. Як сабабе ки барои чӣ ма дар Германия маъқул шудагӣ, маъқула бигем, сабаби ки шумо бисёр чиза дар инҷа метонед ки просто так бепул биёред. Баъзан вақт чизое ки хона обычна. Нигоҳ кунед, ҳозир ман чӣ ёфтам. Дута комплект студийный свет. Короче, дута комплекте ки барои студияда хеле ранги свети освещения хуб додане. Просто бепул. Обычно ё бигем агар ҳеч нест, агар 50-60 евро минимум ҳастанд. Якташ. И то што дута нагоре дар хонаи ҳамаша мекушам ба шумо нишон метам. Так. Вот. Ина ҳами. Десен. қатъи светош, қатъи лампочка, қатъи ҳама кабел, қатъи ҳама чизои даркориш, ҳама чизое ки бигем упаковка кардагӣ, гуфт вот майна гир, и ҳозира ба кор намеоя, мумкин ки ту дар фоидаш бисёртар раста, ба ҳамон хотир гирифта ту истифода кар. Гуфти ҳамун хушбахтона дар дунё ҳастанд оли ҳам одамое ки ба материалисти бад нестанд, ба чиз ба ғайраи ҳамун функсияш дигар ягон арзиш наметиҳанд. Мисол мегӯяд ки ҳамин чиз ин рӯзмарра дар кор нест, шояд ки ҳамин чиз як кас дигар фоидао биёра, як кас дигар даркортар бошад ва ҳам хел гирифта бе ҳеҷ мебрура метад. Вот мисол ба ҳамон хотир барои ягон чи харидантон саростима нашен, ягон мебелам бошад, чизои хонатон дар коре, хеле ҳолатҳо бисёр шумо метавонед бепул гирифта биёред. мутобиқ шудан ин маънои гум кардани фарҳангу маданият нест, балки роҳи кушодани имкониятҳои нав аст, то дар давлати бегона ҷои худро пайдо кунем.